ташкилоти ҷамъияти маркази занон гулрухсор лоиҳаи тақвияти иқтидори шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳо бо кормандони милитсия барои риояи ҳуқуқҳои қонунии занон дар ҳолатҳои муноқишаи оилавӣ ва вокуниши саривақтӣ ба ҳолатҳои хушунати хонаводагӣ ва кӯшиши суиқасди занонро бо маблағгузории фонди Канада оғоз намуд. Имрӯз тибқи лоиҳаи мазкур дар меҳмонхонаи суғдиёни маркази вилоят мизи мудаввар ва тренинги омӯзишӣ байни нозирони минтақавии милитсияи шаҳри Хуҷанд ва ноҳиб Бобоҷон Ғафуров оид ба амалӣ намудани қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила ва расонидани кӯмак ба занҳои ҷабрдидаи хушунати хонаводагӣ баргузор гардид. Дар семинари мазкур нозирони минтақавии милитсия, намояндагони мақомотҳои иҷроия, роҳбарияти маркази занон Гулрухсор ва дигарон иштирок доштанд. Шерзод Фармонов, муовини сардори шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъияти раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд зимни баромади хеш афзуд ки имрӯз ҷудошавии оилаҳои ҷавон, зӯроварӣ ва хушунати хонаводагӣ дар ҳудуди Тоҷикистон доғи рӯз гардида муаммои ҷомеа шудааст. Гарчанде нисбат ба солҳои қаблӣ содиршавии ҷинояту вайронкунии маъмурӣ дар заминаи муноқишаи оилавӣ рӯй ба камшавӣ ниҳода шуда истода бошадам, лекин оли ин тибқи шумораи омор ки нишон метиҳад оли басанда нест. Оли бояд бо кор кунем, пешгирӣ кунем, муайян кунем. Яке аз сабабҳои асосии ҳамин содиршавии муноқишаи оилавӣ ва ҳамин роҳе ки ҳамин пешгирӣ карда наметавонем ҳамин ҳодисаҳоро, ин содиршавии муноқишаи оилавӣ яъне ки зӯроварӣ ин фаврӣ, яъне ки мебиён ҷангу ҷанҷол оғоз меёбад, яку маротиба ҷангу ҷанҷол оғоз меёбад, шавҳар ё ҳамсар нисбати якдигарашон ё қувваи ҷисмонӣ истифода мебаранд ё ба олатҳои сард. ин фаврӣ бо ҳаст мунтазамӣ дар давоми солҳо муноқиша дар муносибатҳои оилавӣ давом ёфта омадан мегирад. албатта агар муроҷиат карда бошанд ба мақомоти корҳои дохилӣ, онҳо ба қайд гирифта мешаванд. чӣ ки ба шумоён маълум аст, айни замон дар миқёси вилоят 667 оилаҳои ностувор ҳамчун ба қайдҳои профилактикии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ба қайд гирифта шуданд. аз ҷониби нозирони минтақаи милитсия бо онҳо мунтазам корҳои профилактикӣ, яъне ки дар як моҳ як маротиба корҳои профилактикӣ гузаронда мешаванд. яъне ки ҳар як моҳ ва як бор нозири минтақаи милитсия меравад ба манзили истиқомати оилаҳои ностувор, бо онҳо суҳбатҳои дорои хусусияти тарбиявӣ дошта, профилактикӣ, пешгирикунанда мегузаронанд. намояндаи раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд дар навбати хеш андешаҳои худро роҷеъ ба муносибати зану шавҳар аз раванди ҷаҳонишавию таъсири он баён дошт. аз ҷумла ӯ зикр кард ки новобаста аз давру замон мо бояд аз урфу одат ва анъанаҳои миллии хеш, яъне эҳтиром гузоштан ба якдигар фаромӯш насозем ва аз хушунат ва зӯроварӣ даст кашем, зеро он ба манфиати оилаи мо нест, таъсири манфӣ ба ояндаи фарзандон мерасонад. бо мақсади кам кардани баланд бардоштани савияи дониши нозирони минтақаи милитсия ки аксари онҳо пас аз ҳатми академия ба кор шурӯъ мекунанд ё ҷавон ҳастанд. дар ин асос тибқи супориши роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон тавсияҳои методӣ доир ба пешгирии зӯроварӣ дар оила, бурдани корҳои профилактикии фаҳмондиҳӣ дар оилаҳои ностувор, дастури методи таҳия ва дастрас ҳар нозири минтақаи милитсия дастрас карда шуд ки як мақсади асосии ҳамин чизро ман як бор қайд карда гузарам. сараввал ба қайди профилактикӣ кадом оилаҳо гирифта мешаванд, ҳамчун оилаҳои ностувор ба қайди профилактикӣ гирифта мешаванд оилаҳое ки мунтазам дар он ҷо муноқишаи оилавӣ ба амал меоянд, яъне ки зӯроварии ҷисмонӣ, шаҳвонӣ, иқтисодӣ, рӯҳӣ ва ғайра. дигариш оилаҳои нашамандон, майзадагон, фоҳишаҳо ва шахсони касалии рӯҳӣ дошта ки дар хонаҳои истиқомати худ бо дигар узвҳои оила мунтазам муноқиша менамоянд. оилаҳое ки оиди муноқишаи оилавӣ ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат намуданд, лекин як ҳолатҳо мешавад ки оила як бор муроҷиат мекунад, пас аз гузарондани корҳои профилактикии фаҳмондиҳӣ онҳо дигар муроҷиат накунанд ва муноқишаҳо дар оилаи онҳо қатъ гардад, онҳо ба қайд гирифта намешаванд. лекин он оилаҳо ҳастанд ки муроҷиат мекунанд бо муноқишаҳо давом меёбанд,
ҳамин категория оилаҳо ба қайдаҳои профилактикӣ гирифта мешаванд. намояндаи раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд Истанбону Расулова афзуд ки бояд оид ба зӯроварӣ дар оила тамоми кумитаҳои маҳалла кормандони маорифу тандурустӣ бепарвоӣ накарда ба шахсони осебпазир кӯмак намуда бо мақомотҳои дахлдор ҳамкорӣ намоянд. Бо мақсади пешгирӣ намудани хушунат, зӯроварӣ дар оила ва ҷудошавии оилаҳои ҷавон бояд шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо низ ҳар гуна чорабинӣ ва маҳфилу вохӯриҳои судмандро дар маҳаллҳои хеш доир намоянд. باید تذکر داد که طی این سالها ما با مرکز زنان گلرخسار که در این جاده فعالیت بسیار ساحه دارند و آن زنانی که با این مسئله های وام میخورند دچار میشن ما به مرکز گلرخسار همه وقت روان میکنیم و ریاست کار با زنان و عائله ولایت کمک انمین مرکز زنان رو بسیار حس میکند و در آینده ما باوری داریم که همکاری در این جاده باز زیادتر میشد و آن بانوانی که با این حادثه ها دچار میشوند کم میشوند. гулрухсор Абдуллаева раиси ташкилоти ҷамъиятии маркази занон Гулрухсор зимни суханронии худ қайд кард ки ташкилоти ҷамъиятии маркази занон Гулрухсор ташкилотест ки ба занон ва духтарон машварати равонии ҳуқуқӣ ва иҷтимоиро пешниҳод менамояд. Яке аз ҳадафҳои асосии ташкилот ин баландбардоштани маърифати ҳуқуқии аҳолӣ, ташаккул додани муносибати эҳтиромона нисбати зан дар ҷамъият ва мушарраф гардидан ба баробарии гендерӣ дар Тоҷикистон бо истифодаи инноватсияҳои иҷтимоӣ мебошад. از روی لایحه مذکور به زنان و دخترانی و حالت بحرانی گرفتار شده مشورت روانی، اجتماعی و حقوقی رایگان و مخفی رسانیده شده ایستاده است. همچنین به زنهای و حالت بحرانی گرفتار شده پناهگاه موقتی پیشنهاد کرده می شود که در آن زنان کورس ریابیلیتاسیونی برقرارشوی را میگذارند و حیات دلگرم می شوند و با 3 محل خوراک گرم تامین کرده می شوند. این لایحه از طرف مبلغ‌گذاری از طرف یورسیوز می باشد و دیگری لایحه در دوام 3 سال آغاز می گردد. این لایحه رسانیدن کمک به عائله‌های معیوبی داشته با مقصد پست کردن سطح خشونت نسبت زنان می باشد. از ماه می سال 2021 تشکیلات برای عملی گردانیدن لایحه رسانیدن کمک به عائله‌های معیوب داشته با مقصد پست کردن سطح خشونت نسبت زنان آغاز نمود. این لایحه در ناحیه‌های سپیتامین، جماعت کوروش، جبار رسولov، جماعت غالگنداز و استرافشان در جماعت چهارباغ عملی شده ایستاده است که از طرف فوند مقصدناکی سازمان ملل متحد مبلغ‌گذاری کرده شده ایستاده است. Сабоат Бобоҷонова муовини раиси ташкилот гуфт ки ҳадафи лоиҳаи мазкур ин пеш аз ҳама паст кардани сатҳи хушунат дар оила ва зич гардидани ҳамкорӣ байни Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва ташкилоти ҷамъиятии маркази занон Гулрухсор мебошад. Ӯ қайд кард ки лоиҳаи дар боло зикр гардида ҷиҳати мустаҳкамкунии иқтидори намояндагони шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ оид ба расонидани кӯмак ҳангоми муроҷиати занон дар ҳолати гирифторшавӣ ба хушунати оилавӣ равона гардида. ҳадафи лоиҳаи мазкур пеш аз ҳама ин зич гардидани ҳамкорӣ байни Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва ҳамчунин маркази занон Гулрухсор буд ва дар ин замина паст кардани сатҳи хушунат дар оила. дар доираи лоиҳаи номбурдашуда дар ҳамкорӣ бо раиси Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд якчанд корҳо ба самон расонида шуд. Сипас байни иштирокчиёни семинарии омӯзишӣ мубодилаи афкор доир ба паст кардани хушунати хонаводагӣ сурат гирифт. гуфта шуд ки оиди зӯроварӣ дар оила тамоми кумитаҳои маҳалла кормандони маорифу тандурустӣ бепарвоӣ накарда ба шахсони осебпазир кӯмак намоянд, бо мақомотҳои дахлдор ҳамкорӣ намоянд бо мақсади пешгирӣ намудани хушунат, зӯроварӣ дар оила ва ҷудошавии оилаҳои ҷавон бояд шӯъбаи кор бо занони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо низ ҳар гуна чорабинӣ ва маҳфилҳову вохӯриҳои судмандро дар маҳаллаҳои хеш доир намоянд. гузориши Парвина Аҳророва, Бароҷон Шерматов барои барномаи
иттилооти паёми рӯз.